ассалому алайкум бардоро. Созен хубен рақамора мегзорам барои қабули реклама. Мошинотона видеонавор када партен. мо дар ами сайт рекламагузорӣ када фурӯшта мегзорем бардор азиз. Рақамора мегзорам. Бачакои азиз, гузаштани сарҳади Москва Қазоқистон бо ширкати Акай Хисрав ва Акай Улуғбек зиёда аз 5 сол мешавад оиди ами системаи граница кор ва фаъолият мекунад. Нафаре ки дар Москва, Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши гузаштани сарҳад дорен, пас ду ширкат дар хизмати шумо мошинои комфортни шуморо аз ҷоиз омада мегиранд, аввалаш худованд бурда соғ саломат бармегардонанд. Марамат аз номи канали мо ба ширкати Акай Хисрав Улуғбек занг занед ба дили пир ба ҳаматон роҳи сафедатон азиз. Марамат бардаро Мерседес сечка 2.8 автомати элегант, нархи арзон, срочна мошинчаи зиндай бардаро фул полни наворот дора бардаро мошинча гизалай хастани беруна салон ҳама тарафа тайёр аст. нарша 65000 сомонӣ гуфтасам бардаро 65000 сомонӣ балонои пачка дора элеганти тоза мотор коробка ходовой ҳамашда 100% гарантия дода мешавад гуфтасам. масъалаи задагӣ пусидагизам 100% ба дили пир CC03 номеро падарка. ана ин мошина бардаро 100000 сомон хардагӣ бидам. ана ҳозир хас срочно пул дар кора мегам ба хотири ами арзон мондесамш бардаро састаниш маги гизалай бада ягон ҷош кор надорад. люкдор сиденё лифт кожа ҳар ду тараф. ана чӣ дорад бад климат контрол обогрев сидений коробка автомат 4 стеклоподъёмник. ана пробеги мошин 321000 неким мошинчаи тоза ка маълум аз мошин чиста любителей Мерседеси сечка. нарха неким охири нарх 65000 сомон гуфтесан. дига савдо надора, камоди мошин фақат ҳуҷҷат надора, тамом. дига ягон ҷош кор надора. масъалаи мотор, коробка, ходовой, беруна, краска, салон ҳамашда кафолат додесам. ба дили пир биёед мошина дар лоҳияи бахш ба устодтон қабул кунед. сарбала бошед. обязательно лайка фаромӯш накунед. марамат бардаро Mitsubishi Lancer 2008 сол нархи дастрас 55000 сомон. як соли пир ҳуҷҷат дорад, утилизатсия дорад, ҳуҷҷатоша намагзарондагӣ, балоношам дар ҳолати хуб, ягон 80-90% балонои пачка дорад. берунаш нормалния бардаро, номерош падарка, раскаталаб ҳаст. ҳозир як ҷояк ҳамин қадар ҷои капоча деса багажша деса бошед. ана ҳамин қадар ҷош як части багажи пушташ краска мега бардаро, тамом. дига ҷош 100%. мотор 1.8 коробка механика, кондитсионер пасай ҳама навороташ кор мекунад. фокус тоза качкале ки деса бошед. фаро сӯхтагӣ нест. ана 2008 сол мошинчара агар якта диска партиён кузуфода дискачҳо мегавӣ бад ана ми паласҳоро снимат мекунем. мошино спортивни вариантанда асад соза паласҳо хай маълума ки халиҷия мошин дубаи 4 стеклоподъёмник ба кабинка электронӣ, салони зард, ручной лифт нест, коробка автомат, кондитсионер гуфтем кор мекунад, монитор ва задни камера. пробеги мошин 221000 километр. ҳолати салон ҳолати пушти салони мошин. салон лаптай бадро чихор каждага лаптош дар ҳолати хуб, кандагӣ даридагӣ нест. масъалаи мотор, коробка, ходовой ҳамашда гарантия. ана нав ҳуҷҷат кардагиам, утилизатсия кардагиам, полностью мошина ходовоиша иваз кардагӣ тайёра барои гашт. ба устодтон биёем бибинем, савдо кунем, харидорӣ кунем. боки сарбала бошем. обязательно лайка фаромӯш намекунем. марамат любителёи Opel Caravan Astra F бардаро нархи дастрас мошини тайёр. мошинча солаш 1997 кондитсионердор. кондитсионер дорано ба фикру кор намекунад. ёро 99 аздану фрӯзиш Astra F фақат буданаш тамом мепирсам, лекин кор намекунанд. ина ҳама медонанд. мошин полностью краска шидагӣ тайёра. краскашам зур омадагӣ, балоно пачка дора. ровна як сола ҳамирӯз ҳуҷҷат кардагиам. як соли пирра ҳуҷҷат, утилизатсия, балоно нав, моторда гарантия, моторшам полнирӯз тайёр, мақсад дуд намекунад.
Она холати салон, стеклоподъемник нест, газ и бензин, мотор як гушаш простой, коробка механика, кондиционер. Она пробеги машин 274,000 километр. Любителей این ماشین ها بسیار کردن سیزن کارشون سرشلوگی میتونیم بیاین نزدیک سودا کنید چرا نقشه 37,000 گفتن با سودا داره ماشین تیاره یک سال پر حجت утилизация انا بالونای نو موتور واگونی کراска نو полностью تیار номерش میمونه زنگ زنید بیاین با استادتون ببینید سودا کنید با سربالا ماشین обязательно دستگیر فراموش نکنید برابر любителей Opel Astra F Хаджибек срочно мошинчаи тоза нархи дастрас но гуфта намуна баъд мошин як ҳашти қабрғаи автоматай бардоро баъд мошин сирх нест кабуд нест мақсад чиста мендални радной худаш солаш тоза 97 сиди салон ягон чашкаш варид надора бардаро чиста любители Opel Astra F бошен биён айназик гуварӣ дорам мошин махлутон мешавад вихлеб кардагиам дублиштила вихлебшам зури бадай қарраст мекунам як ҳашти қабурғара хай медонем ки мотори мошдиян зафирои калонда мияку ози ҳандалаву тарбуз мекашам қад як трактор ба қувват айда мақсада мотори як ҳашти қабурға берунаи мошин краска талаб нест камбудии мошина агар дар навор бигирем бардоро балонои ахибаш ягон 90% пешуш анами балонаш как сеташ боли мения як балонша иваз кунем бо хубтар айда ки дигар ҷош 100% баъд бо гуфта намона ки мошин кондиционерш 100% кор мекунад ду оинаи пеш стеклоподъемник ба камико электрони баъд анами чухолаш маҳкум нест ан чухолакшам алиш мекунем мошинча зиндака ана чӣ дора бо монитор ва задни камера монитори сенсорни кондиционер гуфтем автомат ҳолати салон пробеги мошин 134,000 тако иноро пробегушунам забураш мигем гап назанем мешавад ин мақсад чизи асбобои хиди ҳамаи духтура баъд самбуфер дорад калонкои харбузу ҳандалаву тарбуз ҳамаш дар багаж установка кардагия и бародармон духтура ана баъд барои нарх кардан занг бизанен аз ҳисоби самбуфер бисёр гӯш кардан гӯшуш вазбинае мақсад нарша баланд гап занен савдо кунен 38,000 гуфтесай бо савдо мешава мошини қарор дора дар ноҳияи вахш ҳуҷҷатҳо ровна яксола ва утилизатсия кардаги тайёр кондиционер пасе ҳамаш 100% кор мекунад 4 та чашкишда ва задагижда гарантӣ метиҳам моқи сарбаланд бошен обязательно лайка фаромӯш намекунед марҳамат любителей Opel Astra F бардоро солаш 1997 срочно состояние тозак каседа ки дар кор боша метавона биёд дар ноҳияи вахш мошинчара қабул кунад рости гап мошин гарени тоза масъалаи задагӣ бридагӣ пусидагижда кафола додан мешавад 4 та чашкаш радной мақсад кафидагӣ нест берунаш краска талаб нест бардоро балонои пачка доро ана ҳуҷҷатош то охири сола утилизатсия дора яким тозакай любителей Opel Astra Хаҷибек бошед биёин наздик бибинем чӣ хеле ки дар навор мошин ҳаст намихел мошина наздик омада қабул мекунем ана комплектация шлук дора бардоро салонаш тигр ручной комплектация ино ин қадар бой нест бе кондиционера ду аэробака пробегиш 164,000 километр ҳолати пушти салон масъалаи задагӣ бридагишда 100% гарантӣ дода мешава гуфтесам ба дили пир биён ба устошон бибинам савдо кунам нархша 39,000 сомон гуфтесам бо савдо дорам мошин қарор дорад дар ноҳияи вахш омада ба устодтон бибинем савдо кунем бохи сарбала бошем обязательно дастгира фаромӯш накунем марҳамат бардоро Opel Astra F sedan нархи дастрас мошинчара бинем баъзе бибадаям светшам гизараи бадане ки як тонировка намереса мошида баъд якта знаки Opel-ку пуштишда якта айнавутила мекунем неки светаш каси подбор кардаге на металлик да монандӣ дора на як мокри асфалт дора светиш подбориш гизалаи бад неки кузуфашам хушрӯй ана солаш 1995 мошин категорически ягон ҷош задагӣ надора гуфтесам ягон ҷош варид нест ва чашкаҳошам дигем радной архича ҳамиқа камудии мошин бардоро ки солаш 95 тамом лекин гизала састараш люк дор
ана чӣ дора плат 97 кадаги бахтурмо 95 ило ростак мешаванд ручкошун мошина полни бо рестайлинг кадаги будям ҳолати салом переходҳои 95 ана хеле комплектатсияша ба бураш гап намезанем ана хеле ҳолати салонро тамошо мекунем салон ягон ҷош камбудӣ надора гаридагиш фақат бигем ана меобшифташо контракт клем мекунем тамом дига тараққидҳо кандагӣ нест айни ҳол мошини заводӣ кор кардиса нархи дастрас як тонировка намераса мошина тамом ровно як сола ҳуҷҷат утилизатсия мотор 1.6 механика коробка механика гуфтем ана бензини холӣ бензини холӣ газу бензин дай бардаро нархша 36000 сомонӣ гуфтесам полностью ҳуҷҷато солона утилизатсия 4 баллони нав ягон расход надора состояниш гизара обязательно дастгир мекунем бачаҳо иншоалло ҳаракат мекунем мошинои анамотор арзону хуба дарёфт карда гузоштам маравад бардаро любителои Opel Astra F sedan свети бриз шампан хеле ки хуб медонем ҳамин светои Astra F-ҳои солаи 97 бисёри бад бода мепурсанд ки акам хеле шо ягота тоза илтимос хабардор кун любителошон беҳад бисёранд ҳозир хеле ки ҳаминро нағзи бад диданда мардуми мо ана мошинчада кафолат дода мешава масъалаи задагӣ пусидагӣ шуда баъд 4 та чашкоҳо шуда берунаш краска талаб нест сарапина надора як соли пурра ҳуҷҷат ва утилизатсия дора мотор 1.6 коробка механика кондитсионерош кор мекуна бардаро ана 1.6 16 мотори вагони мондагӣ будям баллонои гоформи пачка 4 та як хела масъалаи ҳамин задагии мошинда акаҷон мега ба дили пур гарантӣ додан бигӣ мақсад ягон намуд задагӣ пусидагӣ надорад ҳай бо ба устодотон омадан мебинем бардаро ҳолати салон ана стеклоподъёмник нест коробка механика гуфтем кондитсионерш да гарантӣ 100% кор мекунад тарпидо кандагӣ даридагӣ нест ана пробеги мошин 119284 километр ҳолати пушти салони мошин чӣ дора бо мошин чӣ хеле ки гуфтем краска талаб нест баллоно нав ҳуҷҷат солона утилизатсия дора мотор 1.6 вагони нархи 52000 сомонӣ гуфтасам бо савдо дора мошин қарор дора дар ноҳияи бахш обязательно ба устодтон омада дида проверка карда харидорӣ кунед боқӣ сарбарам бошен обязательно дастгира фаромӯш намекунед маравад любителои Opel Astra G универсал караван бардаро бисёротон хоҳиш кардед ки ягон каравани тоза ана ин каравана кафолат дода мешавад соли бариш мошин 2003 солай лекин дар техпаспорт 2004 гузарондагиам состояниш оли ҷанобай як даст аз вагон гаштаги мақсад задагӣ падагӣ категорически надора ҳама герметикои заводской қати шиштаги агар дидаста бошед ана берунаш краска талаб нест 4 баллонои ягон 90-95% баллоноам дар ҳолати хуб ҳуҷҷат утилизатсия дора камбудии мошин як фарош агар полировка мекунед тамом айдаро сӯхтагӣ нест масад инро тар мекунед маълум айда як фароша полировка мекунед дига ягон кор надора мошин моториш 1.6 инжектор любителошам гарани бисёри бадан ана мотори инжектора ана коробка механика ду оинаи пеш стеклоподъёмник ба кабинко электрони мултирул ана чӣ дора бо кондитсионери мошин кор мекунад ҳолати салон тозакай мошин чиста любителои караванхаро бин мошинча махрутон мешавад ҳолати пушти салон кожо багажа ҳама ҷо ба ҷо ҳаст ҳолати пушти салон масъалаи задагии мошинда кафолат дода мешавад бардаро метавонем ба дили пур биёен наздик савдо кунед такси пакси гаштагӣ нест гараж худо мошина хархи бола мешнасем як бародарам мақсад такси пакси кор намекунад умуман як даст ай вагон гаштаги мошин нархи мошин 70000 бо савдо дора биёем ба устодтон бибинед савдо кен тавдори кен боқи сарбала мошин обязательно дастгирӣ мекунем маравад мардум мошини навбатӣ Opel Astra G sedan солиш 2000 мошинча дар ҳолати хуб бардаро масъалаи задагишда бридагӣ пусидагиш гарантӣ дора гуфтасан
бо биёед ба устодтон бибинед берунаи мошин краска талаб нест. 7 моҳ ҳуҷҷат дорад, балоно 4 та пачка, балонои гофор. Мотор 1.6-16, коробка механика, кондитсионер 100% кор мекунад. ҳуҷҷат утилизатсия кондитсионер, ҳама мошин расходникош тайёр кардагӣ. ҳолати салон 4 оина стеклоподъёмник ба кабинка электрони, салони мебел, ана мультирол, коробка механика, газу бензин буда, газ евро 4, пробег 249 000 километр. салоншам тозаҳака, мошин кузуфашам краска талаб нест бадоро. нархи мошин 55 000 сомон гуфтасам, бо савдо дора. рақамошам мемонем, занг бизанем, бо метавонем маълумоти дигара ахири солимошин пайдо кунем. бо сарбаламошин. марамат любителои Mercedes S180 сечка. нарх 56 000 сомонӣ, боз муомила дора. мошин комплектация классика, 4 та ручкачаш элегант задагек, баъд наворотҳои хуб дора. солаш тоза 99 петлиёдам. дарорам бекушои солашон нависагеко. ана чӣ дора? мошин камбудиёш, анам ҷой чӣ мегӯям? короче мошина мебардори ку айёдам буромад. ҳастай дар мошина просто клек карда мондан дар кор. анам қадар корош ҳаст. баъд меличовка пойнои бамперода ягонта сарапинои меличовка дора. ягон майда задагӣ надора мегӯям, кафолат метавонам, гарантӣ метавонам, масъалаи задагӣ пусидагишда ҷои аккумуляторшам мақсад пусидагӣ нест. балонош 60%. ҷои дамкрато гуфтем, ҷои дамкратош ҳаста, ҳамин пластмассашо просто гирифта мондан дар кор. ҳолати салон сиёҳ, коробка механика, мотор 1.8. ин наворотҳоро бинед, ба фикри вақта ҳама ино кор намекунад ки 4 та стеклоподъёмник, кондитсионер, обогрев, ҳама ино кор мекунад бардаро. ва штоприборш 110 кузуфа задагӣ диган. 110 кузуфаи спорт. салонош гарани тоза. камбудии мошин бардаро ҳуҷҷатош нест, ҳуҷҷат надора. техосмотр нест, утилизатсия дора. нархша 56 000 сомон гуфтасам, бо савдо дора. бирин ба устодтон бибинен, хайрдорӣ кунем. худки сарбана бошем, обязательно дастгира фаромӯш намед. марамат бардаро Opel Astra F седан, солаш 1992. мошина навай краска бировардагиан, краскаи трёхкомпонент задагиан, 4 балонои пачка дора, дискачои нав. моторш 1.6 модул, гидравлика, солаш 92 бардаро. мошина 97 кардагӣ бидиан. утилизатсия дора, техосмотр нест. як техосмотри мегзаред, тамом утилизатсия кардагӣ. мотори вагони 1.6 модули мондагӣ бидиан. ана камбудиёшам мебинем, як лабавойшам трешина дора, балоно дар ҳолати бигем пачка. ана чӣ дора бо салони мошин? солои 92, газу бензин бидай, обшивкои 92, 97, баъд сиденёи 92 солай. ҳолати салон серия 1 айрабак дора, надоран, рули Opel Vectra безадагӣ боша мумкин. нархш 21 000 сомонӣ, боз муомила дора. краска намекунен мошина, балон намехарен, мотор ремонт намекунен, коробка хадавой ремонт намекунен, фақат ҳуҷҷат кардан дар кор, тамом. бо савдо дора. биёед ба устодтон мошинам бибинед, савдо кунем. бохи сарбаланд бошем, обязательно лайка фаромӯш намекунед. марамат бардаро Mercedes S180, нарх 45 000 сомонӣ, солаш 1998. мошинча дар ҳолати хуб, мотор 1.8, коробка механика. ҳуҷҷатош наздик омадагӣ, мақсад ҳуҷҷатам бигем қариб надора. айни ҳол ҳуҷҷатош ҳасту, ҳоли бучидагӣ нест, наздик омадагӣ бардорам. беруна краска талаб нест. солаш 98 тай бардоро. бо биёед ба устодтон бибинем, савдо кунем. балоно ягон 60%. як даст гаштагӣ мега, техпаспортам дидем, солойҳо ва ёш ҳаст, техпаспорти коғазиеко. салони мошин, салон тоза бардоро, кандагӣ дардагӣ нест, кондитсионер кор мекунад, мотор як гашти механика. лабавоиш трешинам дошта. яке краскаш соза бардоро, краска талаб нест. хайр ақибда бор дорам. масъалаи чашкиёш, задагиёш кафолат дора. танош
шпаклевка пусидаги задаги надора бардаро. Нархша 45000 сомони срочно гуфтесам биин ай наздик бо савдо кунем харидорӣ кунем. Бохи сарбаланд обязательно дастгирда фаромӯш намекунем. Марамат бардаро Infinity G530 2004 сол нарх 35000 сомони боз муомилат дора срочно. Любителои Infinity марамат биён мошинчара бибинен савдо кунен. Масъалаи мотору коробкада гарантӣ додестанд ба дили пур. Мақсад ягон камбудӣ масъалаи мотору коробкада надора. Мошин полностью краскаш тайёра, краскаша кардагиян. Ана чӣ мега краска талаб нест. На хадуай. Мотори вагони задаги видяни мошинда рости гап чӣ хеле ки нархи ҳозир мондасем ҳамин қадар зиёдтар фақат мошинда расход кардагӣ мега ба хотире ки Россия мерам арзон фурӯхтесам. Ягон майда камбудӣ надора. Масъалаи мотору коробкадаву баъд кузовной ҳолати салони мошина мебинем. Бардаро мошин люк дора. Ана салони кожа дора, 4 оина стеклоподъёмник ба кабинкашон электрони мултирил тарафа галасовой автомат мотор 2.5 автомат дорам ку моторои 3.3 доран 3.5 доран моторои надёжни кам расходай. Расходшам бисёр нест меган. Ана чӣ меган ин мошини мегаштаги мошина бардаро ҳаст ку мошиное ки хов рафтаги ин мошинаро ремонт намекунанд расход намекунанд мисол дафтагои навесо хов рафтагӣ чанг задагӣ ин хеле мошин нест. Мошини ҳаррӯза гаштча 100% нахадуай. Нархи опелои Astra F-ҳои солаи 92 93 94 шидаги 35000 сомонӣ боз савдо дора. Мошин қарор дора дар ноҳияи Вахш. Биёем ба устодтон бубинем савдо кунем. Боқи сарбаланд бошен. Обязательно лайка фаромӯш намекунем. Марамат бардаро Opel Astra F седан солиш 1997 седи салон кондитсионердор свет медал родной медал. Мақсад сирха мегирам медал мекунан хеле нест. Мақсад тоза медали родной. Аки родной краска не бисёр одам родной бигем хеле мекунад ки мошин заводской краскаша не. Мақсади гап дига свет нест. Родной краскаи худаш заводской медала. Ана ҳуҷҷаташ сохири сола ана номерош падарка утилизация дора. Балоно дар ҳолати хуб қариб ягон 80-90% пачка бигем мешавад. Чӣ доранд? Мошинча полни губкават шидаги, моториш як гӯшаши механика, салонам даридагӣ кандагӣ нест. Чихолакҳои нав партофтаги, кондитсионердор CD салон, лабовойшам антиблика. Масъалаи чашки, 4 чашкишда гарантӣ дора. Мақсад кафидагӣ варид надора, кафола дода мешаванд. Баъд гуфтанам ба ғайраи чашка ҳамин моделода тагистуми ҷои калонкое ку мекафанд ва ё важнитаранд. Чашкора ремонт карда мешавад ва як ремонт карда намешавад. Ана муҷашам созай. Мақсад кафидагӣ нест. Нархи мошин 42000 сомонӣ боз савдо дора. Мошин дар ноҳияи Вахш. биёен ба устодтон бубинен савдо кунед. боқи сарбаланд бошен. Обязательно дастгирда фаромӯш намекунед. Марамат бардаро Opel Astra F Хаҷибек нархи дастрас бардаро срочния мошин касе успед мекуна марамат биёен бибинен савдо кунед. Мошинча гарантӣ дора. Масъалаи тоза буданашда ба дили пур чиста лезбача ягон ҷош задагӣ варид пусидагӣ надора. Кафола додан мешавад. Ягон намуд кор надора. чиста любителои Opel Astra F Хаҷибек бошӣ биё ман гарантӣ метавам мошинча маҳқулот мешавад. Зинда мошин ягон намуд кор надора бардаро. 4 балонои пачка люкдор солиш 96 1996. Масъалаи мотор, коробка, ходовой, краска, балон ҳама тарафаи ба дили пур биёем бинем. Як танхоҳи тоза камуда будем. Агар касе дида боша комментария менависад. Касе харид комментария бинавис. Ана чӣ хел метаре ки тоза буд. Ана ин мошинам ана мо состояние дай. Мақсад ки тоза ҳақиқатан дахи шалақ нест. Чӣ хел ки деста боше. Мана ҳолати салон, мотор як гӯшаш простой, бе кондитсионера люк дорад, коробка механика. Ана баъд як камбудиш трешина дошта лабовойш бардора. Ин ин қадар камбуди. Потолок ҳамаш қойда, торпеда, латҳош ҳамаш нава. Бибинед, ягон ҷош даридагӣ кандагӣ нест. Мошин як даст гаштагӣ мега. Такси не. Ин бардар мо гаи кор мекунад. Чизи кор мекунад, мошини вагоние ки харидагиам. Чашка пашкашон дар навор биён чӣ хела? Мақсад ки варид парид нест. Худамҳо зирак амира омадам айрезино сар карда ҳамаша короче канда дидам. Мақсад тоза
ягон ҷош хелгем зардаги падаги надоро. Чиста любители Opel Хаҷибек боши, биё ой наздик бибин, мошинча махкулот мешавад. Нарша 38 000 гуфтесам, боз муомилат дора. Обязательно дастгира фаромӯш намекунем. Иншоалло мо ҳаракат карда мошинои хуб арзон дарёфт карда гузоштан мегирем. Бохи сарбаланд бошем. Лайк ҳам мезанем.